ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. мехоҳам як мавзӯи муҳим, як мавзӯе ки барои ман ҳаётан муҳим аст пешкаш карда бошам. рости гапро ба дароза намекашем. пухтаи гап ҳамин аст ки чӣ хеле гуфтам ман наворбардор ки ҳастам, дар тӯи маъракаҳо хизмат мекунам. шукри худо, мана ба қариби як шогирди дигарам мебиёяд аз Русия. мо корро сахттар мегирем. ҳафтаи гузашта ман як комплекти дигар аппаратҳои нав гирифта овардам. боз ҳафтаи оянда як тои дигар нав заказ кардам. гарчанде ки барои ман ҳам ҳозир мушкил ҳаст, дидам ки корҳо хуб рафта истодам. асбоб гирифта истодам, қадамҳои навин ба пеш гузошта истодем, ба асбобҳои навтарин гузашта истодем. сифаташ беҳад баланд аст, хуб аст. аммо мехостам гӯям ки то ба ҳозир ман дар хизмати мардум будам. бовар кунед, ҳамин тӯйҳо он қадар зиқе мекарданд ки тораҳои ришам сафед шуданд, дар сарам мӯи сар намонд. аз ҳамин сабаб бисёриҳо мегӯянд ки прическа нақш шудааст. ин прическаи худо кард, бародари азиз, дар сар мӯи сар намонд. ба хотире ки зиқиҳои тӯи мардум маро беҳад саломатима аз даст додам. ба ҳисоби ҳамин як тӯй меяд, худо мегӯяд ки тӯй як гап нашавад, флешкарта насӯзад, аз ҳавои сардии сахт асбоб намурад, насӯзад, дар гармӣ таспида намурад. умуман инро ҳам гуфта мехостам ки касбу кори наворбардорӣ дар деҳот аз шаҳр хелеҳо фарқ мекунад. дар шаҳр 2, 3, 4 навор меравад, дар қишлоқ як наворбардор меравад бо як асбоб. беҳад кори рискований аст, гӯем мефаҳмед, ин хел фаҳмутар мешавад. аз 1 декабри соли 2021 сар карда ман ба хулосае омадам ки ҳар як шахси тӯйдор аввал бояд ки ҳамин наворро бинад, баъд моро дар тӯйҳои худ даъват кунад. зеро ки мо ба ҳар як тӯе ки вақте меравем, ҳамраҳам ё ки ягон шогирдам вақте ки ба ман занг мезанад, ҳамин рақамҳои телефонашро ки дидам, дилам сӯз мешавад. мегӯям чӣ гапе бошад, тинҷӣ бошад, ҳамин асбоб насӯхта бошад, як флешкарта як проблема накарда бошад, ҳамаш ҷобаҷо бошад. гуфта ман худо мегӯям да. ба ҳамин хотир ман мехоҳам ки ҳамин масъулията камакак ба дӯши соҳибтӯй ҳам партофта бошем, ки ҳамин зиқиҳову ҳамин асабоният шуданҳоро танҳо мо небу камакак соҳиби тӯям ба зиммаи худаш гирад. ба ҳамин хотир ҳар касе ки моро дар тӯйҳои худ даъват мекунад, шумо тайёр бояд бошед ки ягон қисми тӯятон гум шавад, ҳам ҳамаи тӯятон сӯзад. ҳам ҳатто ҳолатҳое мешавад, мо фаҳмидаги ҳастем ки як наворбардор компютераш сӯхтааст, тӯйҳо корношоя, тӯйдорҳо сурсур карда гаштем, бечора дар Россия омадан наметавонад. ман ин ҳолатро намехоҳам дидан. вай техника аст, дӯстони азиз. агар ҳар касе ки имони комил дораду мегӯяд таваккалат ба худо, мо ҳамин тӯйро ба ту супоридем, туро ба парвардигор, ман метавонам меравам ҳамун наворро мегирам, коратонро буд мекунам, метиям. не ки бояд шумо тайёр бошед ки то ба ҳозир 15 сари сол шуд ман наворбардор ҳастам. шукри парвардигор, ягон маротиба ҳамин ҳолат рух надодааст. аммо ман ҳам як бандаи оҷиз ҳастам. ин ҳам техника аст. чизҳое ки мо истифода мебарем техника аст. ба ҳамин хотир ягон гап ҳолатҳое шуданаш мумкин ки аз тӯй мебарем, шабу нимшаб авария мекунем, як садама мекунем, як флешкарта мисол месӯзад, компютер вайрон мешавад. ба ҳар ҳоле ки тақдиру пешонии ман навистагӣ аст, шумо ҳам агар тайёр бошед, моро дар тӯйҳои худ даъват кунед, мо мерем хизмат кард. агар неву хӯроқи моро омада мегирифтагӣ бошед, дари хонаи моро мегирифтагӣ бошед, суду судбозӣ мешудагӣ бошад, мо аз ҳамон хел заказ ҳам безор ҳастем, аз ҳамон хел тӯй ҳам. рости гап ин чиз шояд ки ягон сухани ноҷо мегӯям, бад мерасад, аммо ман ҷиддӣ гап зада истодам. ин кори шӯхиву бозӣ нест. мо инсонҳои масъулиятнок ҳастем. мо худо мегӯем шаб то ба саҳар ки манманӣ кори хуб нест, аммо худо мегӯем ки парвардигор моро ба назари раҳматат нигаҳ карда бош. моро банда мегӯед дар пеши як казу нокас сархаму рӯсияву рӯсафед нагардонад. аммо вақте ки дар қисмат ки бошад, мо ҳамонро мебинем. ба ҳамин хотир шояд баъзеҳо фикр мекунанд ки вақте ки ҳамин наворро дидан, дилашон хиҷил мешавад ки
значит ягон гапе ҳаст ки дар асбобҳояшон ягон тағйироти ноҷо шудагӣ аст ки ин гапҳоро гуфтаву худашонро халос карда истоданд. Не дӯстони азиз, ман ҳам мусалмон ҳастам, ман ҳам бандаи худо ҳастам. ман худо мегӯям ки кори шумо босифат шуда бошад. ба ҳамин хотир ҳатто ҳастанд 4-5 асбобе ки ман ба ягон кас нафурӯхтам, ба хотире ки онҳо корношоям шудагӣ ҳастанд, дар хонаам пусидаву чанг гирифта хоб рафтагӣ ҳастанд. аммо ман қарз гирифта рафта асбобҳои ба талаботи замон наздик ҷавобгоҳ гирифтагӣ ҳастам ки акои Аббос даст баростам вақтам танки буд, тӯй рафти истодам надоштам. ба асбобҳои навтар гузашта истодам ки корҳои шуморо босифат анҷом диҳем. ман ҳам зӯр занам, ҳам асбоб гирам, ҳам расход кунам, ҳам рисковат карда асбоб гирифта истодам. бовар кунед ҳамин асбобҳое ки мо истифода мебарем дар ҳамин деҳоҷойҳои мо қариб ки ягон кас истифода намебарадаш. ман ронинг гирифта истодам, агар донед стабилизатор барои наҷунбидан, барои камтар ларзидан, ҳамаи вай пул меистад. аммо шумо агар ҳамахел фикр кунед ки ягон хел аз тарсашон ҳамин суханҳоро гуфта истоданд, не дӯстони азиз, ҳамон чӣ хеле ки мо наво гирифта рафта истода будем, ҳамон хел ҳаст кори мо. фақат ман ба шумо як чизро мегӯям ки агар рафта аз хуҷанд, аз душанбе, аз Америка, аз куҷое ки наворбардор набиёред, агар вай ба шумо кафолат диҳад ки ман 100% кори шуморо буд карда медиҳам, ҳамин сухан хато аст. зеро ки пешомадро танҳо парвардигор медонад. худатон дида истодаед ки ҷавонҳо дар роҳи равон ғалтида мурда истодаанд. ки мегуфт ки як кас сафар барояд равад садама кунад, ғалтад мурад? ки мегуфт ҳамин чизро ва ки мехост? ҷавон мурда истодааст, як грип шуда мурда истодаанд, одамҳо мурда истодаанд. ба ҳамин хотир камакак ман мехоҳам ки ҳамун имони комилро истифода бурдаву ба парвардигор супурдан дар кор аст. ман мехоҳам ки тасаввур кунед ки тӯи шуморо мо ба навор гирифтем ва 2 ҳафта 3 ҳафта гузашту мо занг задем, гуфтем ки флешкарте ки мо тӯи шуморо навор гирифта будем сӯхт, ё ин ки компютерамон сӯхт, ё ин ки хонамон чаппа шуд, ё хонаи моро сел бурд, ё ин ки умуман ҳар ҳолате ки ҳаст фарқ надорад. шумо бояд ба ҳамин тайёр бошед. баъд моро дар тӯйҳои худ даъват кунед, баъд меравем хизмат мекунем. агар ба ҳамин чиз розӣ набошед, аз дастамон шукри парвардигор тамоми кор мебиёяд. аллоҳи меҳрубон ҳунар додагӣ аст, як мардикорӣ аст, як чуқурковӣ аст, як ҷӯканӣ аст. бо як кор мекунем, зиндагимонро пеш мебарем. парвардигор худо хоҳад ризқ медиҳад. ба ҳамин хотир боз нагӯед ки сер шудиву аз сари худ рафтиву, ин хел нест. ман мехоҳам ки танҳо аз худо тарсида бошам. ҳамин қадар метарсидем ки ҳамин тӯйҳои шумо гум нашавад гуфта саломатӣ аз даст рафта истодааст. ман 30 сол умр дорам, намедонам чанд сол умр мебинам ё не. намехоҳам ки дигар дар тӯйҳо тарсида бошам. баъд ҳам вақте ки шумо наворбардор ки аз тарсу ҳарос ки озод ки мешавад, сифати кор дучанд мешавад. фаҳмидед? зеро ки ҳамин майна холӣ мешавад, дия ки худо ин ту нашавад. ай парвардигор, мо албатта худо мегӯем ки нашавад, аммо аз ҷиҳати тарсу ҳарос не, аз ҷиҳати беимонӣ не. аммо ҳушу хиёлро ба кор мекунем, таваккалро ба парвардигор мекунем, корро ба пеш мебарем. боз такрор мекунам, касеро ҳам ки даъват кунед, ҳамин суханҳои ман ба ҳамон одам ҳам дахл дорад. дар дасти ҳамон инсон ҳам техника аст, ҳамон инсон ҳам бандаи парвардигор аст, аз худо калон нест. фақат як маслиҳат медиҳам, барои ҳамин хавотирии худатон камакак рафъ гаштанаш, бартараф шуданаш чӣ кор бояд кард? ба ҳар ҳол барои эҳтиёт, дӯстони азиз, барои эҳтиёт вақте ки наворбардор даъват мекунед, агар шароитатон бардорад, агар тӯйҳои бадабдаба мекунед, 2 наворбардор даъват кунед, ё ин ки як наворбардорро гӯед ки 2 асбоб дорӣ ё не, нархаш чанд пул мешавад. агар ба ин чиз шароитатон набардорад, ба ҳар ҳол аз аввал то ба охир як нафарро вобаста кунед аз даруни хешу табори худатон бо телефон ба таври гаризанталӣ хобонида навор кунанд аз аввал то ба охири тӯй.
ба ҳар ҳоле ки агар асбоб як гап шуд, агар компютер як гап шуд, агар ба инсон як гап шуд, ба навобардор як гап шуд, ҳамон телефони шумо лоақал хотира монад, лоақал хотира монад. фаҳмидед? ҳамин хотир панотон ба худо гапро ба дарозо намекашем. тансиҳативу хонаободиву бурдбориву зафармандиву сарфарозӣ насиби ҳар якояки шумо дӯстони азиз бошад. дар комментариҳо суханҳои хуб менависед. сари ман хоки қадамҳои шумо азизону ҳамватанони азизу гиромии ман. панотон ба худо.